Касое ки ба ҳамин зино мубталоанд, касое ки ба арақнӯшӣ мубталоанд, касое ки ҳамин даромадҳошон аз роҳи ҳаромай, ино бояд ки худшона дигар заҳмат натанд. Шариат ба номи Парвардигор ба ё тамоман ягон зарра ба ино эҳтиёҷ надорад. Дар шариати мо качество дар кор, количество дар кор нест. Бале, мо да качество дар кор, мо да мусулмоне ки ҳамин гуфти ҳамин чизҳо истини мусулмон бошад, мусулмоне ки ҳақиқатан Қуръон мегӯяд удхулу фи силми кофатан, ба пуррагӣ дар дин будро. Ин не ки бародари ҳам намоз ҳам зино, бинед, ҳам намоз ҳам арақфурӯшӣ, ҳам мисол зино ҳам арақнӯшӣ, ҳам дигару дигар. Охи тамоман як масхараи дар дин ай, як масхараи дар дин мешавад. Аз ҳамин хотири бисёр як паҳлавона мо дар ҷумъамон ҳикоя мекардем аз Қазвини Ирон, ира маснавӣ ҳикоя мекунанд. Мега вақте ки рафт, мега гӯштингир будааст, пеши як наколказан рафтай, сӯзанзан рафтааст ки ана мехоҳам ки дар ҳамин пушти ман сурати як шер бизанӣ, то ки мақсад ҳамон одаме ки бо ман гӯштин мегирад ҳарифам. Хай чӣ хеле вақте мебинанд дӯсто пури сурат, пушто сурат, акиам як ҳайбат дора ку, хоб ҳамон ҳайбат дама пайдо шавад. Хай сӯзанзан аку пул мегирад, барои фарқаш чи охир? Баъд мега гуфт мақсад ба шикам бизад. Гирифт сӯзанаву баъд зад, зад ки дод вой ин марда ки гӯштингир биромад. Ӯ ки аз куҷош сар кардӣ? Гуфт аз сараш сар кардам, ай калаи шер. Гуфт ки таркш ки, гуфт шер бекала мешавад, ай дигар ҷош бигир. Хай ки бо сӯзана боз зад, ай дигар аз куҷош сар кардӣ? Гуфт ай думбаш. Э, гуфт шер бедумба мешавад, ай дигар ҷо бигир. Хай ҳар голи мезана, ай пушташ шер бепушт мешавад, ай шикам шер бешикам мешавад. Баъд мега сӯзанзан дид ки не, мақсади гаме. Баъд мега бар замин зад сӯзанондам усто, гуфт дар олам касеро ин фитод, шери бегӯшу сару ишкам кӣ дид, ин чунин шере худо кай офарид? Хоб ин мақсадай якумш ин хел шерҳо нест. Баъд гуфт чун надорӣ тоқати сӯзан задан, аз чунин шери жаён пас дам мазан. Вақте тоқати сӯзана надорӣ, ай шер гап назад. Яъне тоқати дин надорӣ, тоқати ислома надорӣ, маслами мақсад шамиай. Итари назан мисол ҷарҷӣ ки ман мусулмонам. Мусулмон касие ки тамоми фармудаи худо тобеъ мешавад. Барои ӯ бародари азиз ҳаромҳо ҳаромай, ҳалолҳо ҳалолай. Надорӣ тоқати ҳамира дар кор нест, охи бара зино мекунӣ, бара мақсад чӣ бадбахтие ки мекунӣ кардан бигир. Охи ҷаҳаннами худо калон, пага ҳамаи мо шумо пеши худо мерем, пеши Аллоҳи меҳрубон дар рост мешем. Барои ин бадбахтиҳомон бин чор мегӯяд инсон рӯзи қиёмат қадамша аз қабрш мега як қадам зада наметавонад то чор савола ҷавоб нагад. Яке аз амоно чиай? Яке мин умриҳи фима афно. Худо мепурсад чанд сол ҳаётат додум? 60 сол ё 70 сол ё 50 сол. Фима афно, умрта дар чӣ сарф кардӣ? Ин саволай бародарай, ин қасам ба бузургии худо ин манзара мешавад, ин фармудаай, ин ягон анекдот нест. Фима афно, умра дар чӣ сарф кардӣ? Хоб ира мегӯй ки охи бояд бугӯй ҳамара ку дар куҷо сарф кардӣ, чӣ хел кардӣ, ҳамаи инҳоро пеши худо мегӯй. Ва баъд ҳамин айб нест, хиҷолат нест ки бугӯй парвардигоро хай мақсад ман ҳамин хел зино кардам, ман арақ нӯшидам, ман фалон кардам. Ин бисёр барои ту дигар унҷа ҳеҷ дастгире барои ту дигар нест, бародари азиз. Мега ҳазрати зулҷалоли валикром пурсад аз шубҳаву ҳалолу ҳаром, пурсад аз мо чаро чунин кардӣ, ин гуноҳ кардиву он кардӣ, ту ки абдӣ, ман ки маъбудам, амру наҳе ки бар ту фармудам, ту чаро бар хилофи он кардӣ, нафъи худро чаро зиён кардӣ, ҳадди худро чаро надонистӣ дар маҳалле ки метавонистӣ. Бин ҳамаша метонистӣ ку, додум шароит, ақл буд, ҳама буд, чаро накардӣ? Баъд ҳазрати Мавлавӣ охирда чӣ мегӯяд? Ғайри шармандагӣ чӣ рӯи ҷавоб, вой он дам ба ҷони қатраи об. Вақте Худо ки ин хел ростат карду, ин хел пурсиду, ин хел хитобат кард, Мавлавӣ мегӯяд: вой ба ҳолат, ки чӣ мешавад ба сари ту. Барои ин, бародари, аз андеша кунем. Ба Худо қасам, ин дунё бесоҳиб нест. Мо турам Худованд гови бешохба наофаридай. Аллоҳ мега: ва ма халақтул ҷинна вал инса илла лияъбудун. Офаридумат барои ибодатум, офаридумат барои бандагим, офаридумат барои итоат карданум, на барои мисол ҳар чизе ки бихоҳӣ кардан бигирӣ. Ин хел ма барои ту рухсат наметавам, Худо мега.